департаменти роҳу нақлиёти иёлоти Ню-Йорк қабул карданд. муддати 10 рӯз ҳолатҳои бехатарии ҳаракати роҳҳоро аз худ кардем ва ҳамчунин таҷрибаи ронандаи автобус ва муддати 10 рӯзи дигар таҷрибаи ронандаи тренро низ аз худ мекунем ва ҳоло мо бошад расман корманди департаменти роҳу нақлиёти Нью-Йорк гардидем, зеро ки барое ки дар оянда ба фаъолияти меҳнатӣ шурӯъ кардан бояд тамоми соҳаҳои ин муҳитро донистан лозим аст, ба монанди автобус, метро ва ҳамон поездое ки аз иёлоти Ню-Йорк ба дигар иёлотҳо меравад, бояд мо тамоми ҳолатҳои бехатарии онро аз худ кунем. ва инҷо ман ҳамроҳи 3 нафар кормандони нав ки ба ширкати МТА ворид гардидем 10 рӯз дар минтақаи Манхэттен ҳолатҳои бехатарии роҳу нақлиётро аз худ намудем ва дар оянда ҳамчун нозири бехатарии нақлиёти автобус ва мақсад гоҳо мешавад ки аз рӯи супориш ҳолати бехатарии тренҳоро низ назорат кунем. хушбахтона имрӯз мо ин имтиҳонро бо сари баланд сипарӣ намудем ва умед дорем ки дар ояндаи наздик фаъолиятро дар самти соҳаи давлатӣ боз ҳам ривоҷу равнақ метиҳем, зеро ки баъд аз муддатҳои тӯлонӣ ба фаъолиятҳои гуногун машғул шудан ман тасмим гирифтам ки ба кори давлатӣ гузарам ва ба бародароне ки дар иёлоти Ню-Йорк зиндагӣ мекунанд тавсия метиҳам ки аз оне ки дар трак ва ёки таксӣ машғул ҳастанд кӯшиш кунанд ба корҳои давлатӣ ворид шаванд, чунки дар ин ҷо шумо метавонед пенсияи оянда, яъне ояндаи хуб доред, ки ҳамон нафақаи хуб мегиред. пас аз нафақа шумо ва аҳлу оилаатон бо тамоми хизматрасонии тиббӣ таъмин ҳастед дар сатҳи олӣ. шумо дар як сол як маротиба вакейшн доред, яъне аз ҷониби корхона ба истироҳат меравед ва ин маблағ пардохт карда мешавад. маблағи агар шумо бемор бошед, маблағи бемории шумо пардохт мешавад ва агар шумо дар оянда хона хариданӣ ҳастед, соҳиби хона шуда метавонед, зеро ки давлат баъзе аз корхонаҳои давлатӣ ба шумо ҳамон ипотекаи бефоиз метиҳанд. гуфтаниҳо зиёд аст. ман аз бародароне ки дар иёлоти Ню-Йорк ҳастанд, махсусан Ню-Йорк Сити, хоҳиш мекунам ки ҳоло дар баъзе аз корхонаҳои давлатӣ, махсусан санитейшн, ҳамон ки тозакунии роҳҳо ронанда лозим аст, дар ки пожарни ронанда лозим аст ва махсусан дар МТА, дар ширкати МТА низ ки асосан МТА ҳамон интиқоли мусофирон машғул мебошад, дар метро, дар автобусҳо низ ронанда лозим аст. барои ин забони англисӣ муҳим нест. муҳим шумо таҷрибаи ронандагӣ дошта бошед. марҳамат биёед, агар тамом чӣ лозими ҳуҷҷатҳо бошад, ҳамон раванди дохилшавӣ чӣ гуна аст, ба шумо кӯмак мекунем ва метавонед дар ширкати МТА соҳиби кор шавед. мо низ ки дар ин ҷо аллакои 6 моҳ мешавад ки ба ҳамон раванди ҳуҷҷатгузориҳоро паси сар намудем. 1 моҳ таҳсил намудем дар МТА. дар ин 1 моҳ маблағи таҳсили мо пардохта шуд. маблағи маоши мо ҳар рӯз ки мо 8 соати дарсӣ доштем, 8 соати дарсии мо бо маблағи ҳар 1 соат пардохт карда шуд. кӯшиш кунед, талош кунед. агар ба шумо маълумоти муфид лозим бошад, мо дар хизмат.